برای من این کارو با درآمدن من این جواب کار کرده گشتن خودش статуси одам чӣ шагиш дар кор грин карта дор шагиш дар кор паспорт дор шагиш дар кор ёки ҳам то адевол гузашта сразу инҷа пештомо омда кор багиред кута ман катон кор кунан муштме чӯ мо намушуд забона донистон дар кор якумашки диёмашки сертификат аз бери сертификата гирифтанам забона донистон дар кор сони без документ вообще наймонад кор бо чӯки social мен грин карт статус дагиш дар кор аз бери кор сар кардам документ намушуд инҷа ба қиин кор кардам кор кардам намушуд ино кеш наметиҳам мен розаш не инҷа бо ҳамеш ман худатон даромда дидед ҳама compliance ҳаст чанд та одамо мегӯяд лайсенсат ҳаст меваят ҳаст ҷудо сериозӣ отношение мо нозаққатан он даромсидагон ба аммо лицензия пурсид мегуфтагешба мо 6 секунд лицензия сохтему даромдем амҷа как бы фотосъёмкаи лицензияш сохта овардему ҳама амҷа группа командакати сохтему даромадем як лечкада самарқандидамон чунки O'zbekiston kati Amerikaya отличияша гӯяд кани Самарқанд барби рӯба пулатон бошад зӯр Америка инҷа кор карда бай кардам ба лекин Самарқанд ма фақат аз бери худам якум нестам устод тракинг баам кор кардӣ шумо чуа вай тракинг бизнеса маҳкам кардеду инҷа омадед инҷа осонтар мекор кардан хонадор шудагӣ будам хош трак ба мӯл чет багашнаро тӯр нам биёд ваяш вақт соатар ман худо бошукр асоста бодигине ҳамин трака пулаша ҳамҷаи осеб